бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Ман таърифшона мекунам гаёи Тоҷикистон шери нарам. ҳазор раҳмат ба ҳамин гаёе ки дар ҳақиқат халқа дастгирӣ мекунанд, ғам наметиҳанд. Ки гаёи ҳамин милисиҳои Қазоқистон дар ҳақиқат ғам метиҳанд. Ман ростша мегӯям ки ман дар гаёи Қазоқистон 1 рубл додагӣ нестам. 1 рубл. Шуба шағолӣ мекунед, шуба Қазоқистонро таъриф мекунед, Тоҷикистони худ монанед. Барои ин ҳамин корҳои шумо ай ҳама ҷои зур, ай ҳама ҷои нағз, ай ҳама ҷои мошаллоҳ ин Тоҷикистони моя. Зинда ва салом алайкум дӯстон. Компания Tax Trans агар кадом мехоҳед зудтар ва тезтар бор равон кунед, ин мардум 10 рӯз пас иншааллоҳ аввалаш худованд бор рӯи кардистанд. Марҳамат бидурен. Комментария дам номерошона мемонем дар рӯи экран ҳам аста. Беҳад шаҳри бисёр ба тамоми ҷои қариб Тоҷикистон рӯӣ мекунанд. Қариб ба тамоми ҷош мана хушрӯ гӯш кунед. Дар рӯи экран мебинед кадом шаҳрҳое. Боқи сарбаланд хонобод зинда ва саломат бошед. Ассаламу алейкум. Приветствую вас в компании TG Trans. Мы занимаемся грузоперевозками из Москвы в Таджикистан, во все населенные пункты Таджикистана. Находимся мы на севере Москвы, это метро Селигерское. Здесь мы арендуем здание порядка 500 квадратных метров. На первом этаже у нас склады. Как видите, груз уже почти собран. Иншаллах, в понедельник планируется отправка. Напоминаю, отправляем во все населенные пункты Таджикистана. На каждый груз клеится такая вот бирка. Все данные мы сохраняем. У каждого человека есть свой код, по которому он там в дальнейшем в Таджикистане может получить свой груз. Дальше, после принятия груза, после того, как груз приняли, мы поднимаемся на второй этаж. Здесь у нас офис. Вот, есть комната для намаза. В общем, здесь вам предложат чай, кофе и, в общем, все условия. Салом алейкум дӯстон ва салом алейкум ба кулли подписчикони Коля Таджик. Дӯстони меҳрубонам, читон гуфтанем, одамое ки мехоҳед ай Москва ба Тоҷикистон сафар кунед. Бисёр комментариҳои хуб, бисёр комментариҳои безебшам хондем. Яъне читон гуфтанем, бовар кунед, бисёр бародаро ба худу қасам дар Қазоқистон пул бисёр додан дар гаишников, бисёрш мара гуфтанд, мисол 10,000 додан. Ҳастаи одамое ки ҳамиш сатовора хурдага бисёр фреб мекунанд. Ба ҳама патрулая айдумтон медаванд, мақсад пул мекананд. Натарсен, ягон вақт холис бошед. Иншааллоҳ шуморо ягон кас ғам наметиҳад. Яъне транзит шумо мегзаред меред ва ё бисёр ба ҳам страховка накардӣ, ана ихали надорӣ, ана ухали надорӣ. Нами таги ҳамвора ман ягон капек додагӣ нестам. Хоҳ бовар кунед хоне кати ман 4 рафиқи дигаам буд, мақсад 4 бародари дигаам буд. 1 капек додагӣ нестам. Яхе навишта ки эй пул додӣ. Пул ман надодем бародаро. Кадоми қарздора, парздора ягон кас ман намекунам. Мақсад ягон проверка накардам, мисол ки қарздори ягон ҷое чи рост гузаштем омадем. Мақсад ман дигаша намедонам. як одам мега ки документмон тамом шуда буд, ихе шуда буд, ухе шуда буд. Бародаро раст на раст не приходит. Я хеле мебиёй ки яхе вақт проверкасон камтара, яхе вақт ман би жёстки проверка мекунам. Ҳамин чизоро хитон внимательно фаҳмин, ҳамин чизоро гӯш кунед. Мақсад дар ёдтон бигирен ки мисол як одам дар повезло мешавад, як дигаш дар не. Мисол ҳозир ман шуморо мегӯям ки ҳо бием бародаро, ягон гап намеша, ягон мушкил неста. Пагаме би худо нишон ати ҳам мушкил меша, меги акати моро ҳамин роҳа нишон додӣ ки мисол ҳеҷ мушкилӣ намеша. Худоро шукр, ҳамин мошини ман омадам, 3 бародар ки ман овардам, ягон мушкилӣ нашуд. ҳам бародаро ҳамашон дар барам будан, дидан. Ягон гаи дар пул додагӣ нестем. 3-4 нарушенӣ доштем. Якум нарушенимон страховка накарда будем. Дуюм нарушенимон танировка доштем. Сеюм нарушенимон повишени скорост буд. Чорум нарушенимон баковоймон шикастаи буд. Оинаи баковоймон синимат карда гирифтаи будем. Бе баковой омадагем ай дрини Россия то ҳамиҷая. Ана читон гуфтанем шерӯнар. ай ҳама ҷои хуб, ай ҳама ҷои зур, ай ҳама ҷои нағз ватани худмон ай. Яъне Тоҷикистон. Ба кадом хотир ман гапа мегӯям? 4 фасла дорем. Тобистон, тирамо,
зимистон, баҳор, ҳамин 4 фасле ки ҳаста, мо ҳамин фаслоро дорем. Дар ягон ҷо ман надидам ҳамин хел пагодаи хуб, ҳамин хел ҷои хуб. Даже дар Арабистони Саудӣ ҳамин хел пагодаи хуб надидам. Мақсад бениҳоят пагодаи хуб дар ватани худмона. Ватани худмона бояд биёем, обод кунем шерина. Зинда ва саломат. Ҳамаи видеое ки шумо мебинед, ягон тиш хали сохта нестад, ягон тиш фаршивка нестад, ягон тиш да ман пул наметиҳам. Агар ман ки ҷой да ки пул тиҳам да кадом ҷой, ман мегӯм ки мақсад ина ман пул додам. Ина мақсад ҳамин қапулкати халос хӯрдем. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим 180,000 суми узбекӣ дар Узбекистон барои тренировка додем. Халос. Аллоҳу акбар. Ягон ҷода сум надодем. Баъд як хеле навиштагием ки кани гаёи Тоҷикистон да хеле ки бисмиллоҳирраҳмонирраҳим ман таърифшон намекунам. Гаёи Тоҷикистон шери нарам. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим ин бетаъриф. Ман лично нисбати ман шери нарам. Ман ягон ина ӯ рӯз видеома дар Инстаграм дорем тамошо кунем. Ман надидам, на самам дели надидам. Ман кадай бечора ман надидам. Ман видео ба тамошо кардам. Баъд дар видео дидам ки дар ҳақиқат гаи моро ман када. Мо надидем, ҳамн гаи шав буд. Гузаштем рафтем. ҳамн гаи айди мо сирам накадай. Мақсад моро ягон чи нагуфта. ҳазор раҳмат ба ҳамин гаиҳое ки дар ҳақиқат халқа дастгирӣ мекунанд, ғам наметиҳанд. Не ки гаиҳои ҳамин милисияҳои Қазоқистон дар ҳақиқат ғам метиҳанд. Кадоме ки шаташа хӯрдагия бародаро, ман дар ин комментария бинависем ки чӣ хел мақсад шаташа хӯрдену, чӣ хел азоб кашиден, чӣ хел пулотона кандан. Кадоми мардбачая менависа ҳақиқата. Ман ки мина мард ҳастам, мардбача ҳастам. Ман ростша мегӯм ки ман дар гаиҳои Қазоқистон 1 рубл додагӣ нестам. 1 рубл. Шумо як хеле навистем ки дар мошин шишти. Ҳо мошин да файрод кард, гуфт видео та удалит ки гуфт, далит ки биза бира гу. Ман гуфтам майла, видео удалит кардем, телефона додем, видео удалит кардем, видео ай картинка дар омадем, вастаният кардем, видео бировардем. Я бародар дига навишта ки ту чӣ ба ваёда ваъда кардӣ ки видеоя намебурорум. Ман видеоя намебурорум, хали ваъда накарда будам. Видеои айсар тамошо кунем, видеои Қазоқистонда хати гаиҳо ҷанг разбор мона. Ман видеоя гуфт ки агар ютуб да ғалта, гуфт ки отвечат мекуна. Ман гуфтам ки я отвечат буду. Гуфтам агар ютуб да ғалта. Ичо ютуб да ина ғалтид, ман худам гап мезанам. Ту зиқ нашав бародар, ту хали комментариё безем назан. чуба шағолӣ мекунед, чуба Қазоқистона таъриф мекунед, Тоҷикистони худмона не. Барои инами корои шумо ай ҳама ҷои зур, ай ҳама ҷои нағз, ай ҳама ҷои мошаллоҳ ин Тоҷикистони моя. Зинда ва саломат дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон. وطن ای مادری از طاقتی تحقیر خسته، وطن ای شهچناری از شمالی جهل بشکسته. زی بعدی 100,000 سال علمهای تو بر یادم رسند، فریاد خواهم کرد. وطن با نامی تو، با ننگی تو، با عشقی مجروحی نبردی تو، به جای عاشقانی غره مرگ و شعر مردی تو، بنای شهرت و شانی تو را بنیاد خواهم کرد، تو را آباد خواهم